соҳаи кишоварзӣ яке аз самтҳои асосӣ ва афзалиятноки пешбурди иқтисодиёти вилоят маҳсуб ёфта, нақши он дар таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди соҳаи саноат, афзоиши имкониятҳои содиротии вилоят ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ хело муҳим аст. бо назардошти ин муҳимият, кишоварзони вилояти Суғд бо татбиқи таҷрибаҳои илмӣ дар истеҳсолот, кишти тухмиҳои ба маҳал мутобиқ ва риояи қоидаҳои агротехникӣ баҳри ноил гардидан ба натиҷаҳои баланд талош менамоянд. зеро оқилонаву мақсаднок истифода бурдани замин, рӯёндани ҳосили фаровон ва ба ин васила саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои меҳварии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд нашъунамои ниҳолони пахта хуб буда, интизор меравад, ки соли ҷорӣ натиҷаҳо афзун гарданд. бархе аз деҳқонон имрӯзҳо пас аз ҷамъоварии ҳосил аз кишти асосӣ, кишти такрории зироатҳоро ба роҳ монданд. тавре маълум гардид, кишоварзони ноҳияи Зафаробод бо ҷонибдорӣ аз ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд усулҳои пешрафтаро дар самти таъмини заминҳо бо оби полезӣ ҷорӣ карданд. деҳқонони ноҳияи Зафаробод технологияҳои пешрафтаро дар самти сарфаи нерӯи барқ дар амал татбиқ менамоянд. бо насби 56 адад панелҳои офтобӣ дар ин ҷо чоҳи амудӣ кофта шудааст ва он имкон дорад, ки беш аз 10 гектар заминҳоро бо об таъмин намояд. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳад, айни замон чоҳи амудӣ хуб фаъолият дорад ва ба таъкиди деҳқонон он ба сарфаи нерӯи барқ низ мусоидат менамояд. пахтакорӣ дар ноҳияи Зафаробод яке аз самтҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва ҳамасола деҳқонони заркори ноҳияи Зафаробод бо кишт ва парвариши навъҳои хушсифати пахта ҳосили дилхоҳ ба даст меоваранд. масъулини хоҷагии деҳқонӣ Аҳмадхон бо насби 56 адад панелҳои офтобӣ чоҳи амудиро барои обёрии 11,5 гектар замин бо оби полезӣ ба кор андохтанд. ин таҷриба бори аввал дар ноҳия ба роҳ монда шуда, он имкон хоҳад дод то нерӯи барқ сарфа гардад. бо ин таҷриба номбурда ҳам манзили истиқоматиаш ва ҳам чоҳи амудиашро бо барқ таъмин менамояд. мавриди зикр аст, ки соли ҷорӣ дар заминҳои хоҷагии деҳқонии Аҳмадхон дар масоҳати 6 гектар пахта ва дигар зироатҳои кишоварзӣ кишт карда шудааст. барои таъмини заминҳо бо об чоҳи амудӣ кофта ба истифода овардем. чоҳи амудӣ мо бо истифода аз панелҳои офтобӣ кор мекунад. дар ин замин мана пахта кишт кардагием, пиёз кишт кардагием, сиёҳдона кишт кардем, ҷамъ карда гирифтем ҳосили седонаро. албатта истифодаи панелҳои офтобӣ бисёр ба мо хеле ёрдами беҳтарин аст. бисёр барқро сарфа мекунад, яъне хароҷот тамом камтар мешавад. ноҳияи Зафаробод аз навоҳии калонтарини кишоварзӣ дар мамлакат ба шумор рафта, деҳқонони ин минтақа дар баробари пахтакорӣ ба кишт ва парвариши дигар намуди зироатҳои кишоварзӣ низ таҷрибаи бой доранд. айни замон деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосили харбузаву тарбуз машғул ҳастанд. раҳмат ба президенти мо, ки заминҳо ба деҳқонон додиянд. бо хоҳиши худ чиз ки корад ҳамун налогашо метиҳад, ҳамун он тарафаш озод. мо ухтомо оилавӣ ҳамин духтарамай мисол ҳамин саҳмдор келинамай писаромай ҳамин маҳсулотҳои буроварда зиёдтиши бозор мефурӯшем. мана 3-4 сол боз гандум корида орд намехарем, равған намехарем, ҳам маҳсулоти ухтомо пиёз, картошка мекорем. зиндагии мо пеш бурда гаштем. агар ба замин хуб меҳнат кунад, фоидаша дида, ҳосилаша фаровон карда, зиндагиша пеш мебарад. зимни боздид маълум гардид, ки сабзиши аксар зироатҳои кишоварзӣ дар ноҳия хуб мебошад. ба андешаи деҳқонон, дар сурати пеш наомадани мушкилӣ дар самти таъмини заминҳо бо об, соли ҷорӣ истеҳсоли ҳама гуна маҳсулоти кишоварзӣ ба пурраги таъмин ва заминаҳо барои рушди минбаъдаи соҳа гузошта хоҳад шуд. зеро дар ин ноҳия таъмини заминҳо бо об аз масъалаҳои асосӣ ва такондиҳандаи рушди соҳаҳои иқтисодии иҷтимоӣ ба шумор меравад. кишти пахтаи ҷамоати шаҳраки Зафароб 2172 гектарро ташкил медиҳад. нашъунамои пахта ҳозир наст. пеши пахта 6-7 кӯрак дорад. гул ба иштагӣ, дуюм озуқаи гирифтагӣ. дар хоҷагии деҳқон меҳробши ҳузур дорем. дар майдони 1 гектар 20 сотиқ гандум кишт карда шуда буд. даврида заминоша аз
کاخ تازه کرده بجاش مکه برای خوراک چاروا و سبزی نیز کشکده شده است. سوالی شریف زاده، سیدالله ارسلانوف، شویرم بنزاده، ناحیه ظفرآباد، اخبار.